бояд гуфт ки тибқи нақшаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон нахуст гурӯҳҳои кормандони соҳаи тандурустӣ, соҳаҳои стратегии хоҷагии халқ, нафарони дорои бемориҳои музмини ғайрисироятӣ ва кормандони соҳаи маориф ва илм ба ваксинатсия зидди бемории COVID-19 фаро гирифта мешаванд. аз рӯи нақша даври сеюми ваксинагузаронӣ дар шаҳри Ҳисор аввалан кормандони соҳаи тандурустӣ ба ваксиназании зидди бемории COVID-19 дар беморхона ва кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳр фаро гирифта шуданд. рӯзҳои аввал ҷиддияти ин кор на аз тарафи кормандони тиб ва на аз тарафи аҳолӣ қабул карда мешуд ва имрӯз он корҳое ки фаҳмондадиҳӣ чӣ аз тарафи кормандони тиб бурда шуд, чӣ аз тарафи воситаҳои ахбори омма бурда шуд, ҷиддияти ин кор фаҳмида шуд ва имрӯз сатҳи фарогирии аҳолӣ бо ваксинатсия хеле боло рафтааст. масалан агар мо дар қиёс гирем 2-3 моҳ пеш сатҳи фарогирӣ 25% буд, имрӯз мо сатҳи фарогириро аз 50 зиёд кардаем. ҳамин тариқ дар давоми чанд рӯз аксари кормандони соҳаи тандурустии шаҳри Ҳисор бо ваксина эмгузаронӣ карда шуданд. бояд зикр намуд ки инак тӯли чанд моҳ аст ки дар кишвари мо низ мисли дигар мамлакатҳои олам сокинон бо ин намуди ваксина иммунизатсияи аҳолӣ идома дорад. тавре мушоҳидаҳо нишон дод то ҳол ягон ҳолати хатарҳои истифода аз ин ваксина дар кишвари мо мушоҳида нашудаанд. яъне ваксинагузаронӣ комилан бехавф аст ва табибон ҳам тавсия медиҳанд ки барои таъмини солимии ҷомеа ҳама бояд иммунизатсия карда шавад. бояд имрӯз ана ҳамун мақоми табиби оилавиро бояд бидонанд ки ӯ барандаи ахбороти иттилоот дар бораи минтақаи худ аз он ҷумла касоне ки масъул ҳаст ва метавонад иттилооти хубе ба дигар табибоне ки дар مثلا سطح جمهوری کار میکنند بدهد و تبابت باز خوبتر و موفقتر شود. بعضی چیزهایی است که باید آنها را رعایت کرد. یعنی این البته پوشیدن نقاب است، رعایت مسافه اجتماعی، دستان خود را با واسطه موادهای آنتیسپتیکی تازه نمودن، شستشوی هر روزه که مثلا بیشتر انسان چی تازه کردن دهان و بینی و چی تازه نگاه داشتن عموما جسم سبب این میشد که چون این آدمان خود را خوبتر و نقصتر از بیماری امین می‌دارند و نه تنها این بیماری بلکه بیماری‌های زیادی سیرتی هستند که چی به واسطه راه‌های نفس، چی به واسطه دستان، چی به واسطه دهان وارد میشن به ارگانیسم انسان و ممکن است که آنها با این یا اون بیماری‌های گوناگون سیرتی بیارند. аз рӯи маълумотҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Ҳисор то имрӯз дар 3 давраи ваксинагузаронӣ зиёда аз 20 000 сокинон бо ваксина эмгузаронӣ карда шуданд. дар ин роҳи пешгирӣ аз ин беморист. ваксин